Вагон 2015, 92 998 00 02, CRD 133, портер, чордара гуфтосиан, 108 ҳазор ба метиҳам. Хуб, агар маъқул бошад, ҳамин номер занг зед. Рафтем, салом. Намудои обшивки тарафи шафиҳо, электропакет, центрзамок, переключатель, боковинкаҳо, намудои салон, сиденье, потолокош тоза, руляш мульти руль, пробегаш 144 ҳазорта нишон дод боз, скорость автомат, кондитсионер, обогрев, подогрев ҳай, обогрев, подогрев ҳай, намудои беркф, протекторои баллонҳои пеш ҳай, намудои обшивки тарафи пушт, яъне пассажирка, намудои салону сиденье, сиденьеҳо камутун ҳай, камутун аз они пушташанда ҳаст. Рангаш неки, рангаш родной, бародар, камутун як чақаюрмегиёш бошад, дигар ҳечи не. Намудои бортои пушти мошин. Так, ящикчи барои ваяшай, запчастмонак, запаска дорад, баллони пушта протекторош ҳаст, баллони пушти протекторош ҳаст, обшивки тарафи шафёри пушташ. Ҳозир ини пешаша мебинем, ини пешашам тоза хай меша, торпеда лекин тоза бас, торпедаш тоза. Маълумотро бояд такрор мекунем. Вагон 2015, 92 998 00 02, 108 ҳазор гуфтам, 108 ҳазор ба метиҳам. Мана, агар маъқул бошад, дига ҳатман занг зен. То вагон 2016, CRD 133, ранги родной, яъне ки пачақпучақошам ростам кардагини, ҳаминҷа худаш маълум. 116 ҳазор гуфтам, дигар савдо намешад. Мана, меҳмони 92 588 63 25, ҳатман занг зидо, агар маъқул шавад. Рафтем, салом. Намудои обшивка, камутун чақаюрмагиҳош ҳаст, намудои салон, спалкаш ҳаст, потолоко камутун изча дорад, руль мультируль, пробегаш 144та нишон додааст, кондитсионер, обогрев, подогрев ҳай, скорость механик, шиштага. Мани намуди берка, беркава 2015 задагӣ хай, протектори баллонои пешт беҳтарин, баллонаш, ящикчи барои запчасть монакай, баллони пушта, протекторои зӯр, дани бака хушуда карда, рангча кардагӣ зӯр, ё рангча кардагӣ, ё тоза кардагӣ, ман намедонам, зӯр исос. Оцинковка борт нав, оцинковка борт нав, яъне ки запаскаям ҳаст, баллони пуштам, протектораш тозаи зӯр, намудои обшивки тарафи пассажирка, намудои торпеда, торпедош тоза, сиденьеҳо, потолокҳоя гуфтем. Ҳозир бо ябо нарха такрор мекунем. Вагон 2016, 92 588 62 25, 116 ҳазор кисан, дигар савдо намеша, последний нархаш. Рангош родной, ҳама чиз как вагон гиштаги, ҳамихе баровардагӣ. Агар маъқул бошад, ҳатман занг зедем. То мумкин навбати вагон 2015, 92 614 00 13 ҷои шудаш, нархаш 130 ҳазор кисан боз. Ман агар маъқул бошад, агар ҳатман занг зедем, то савдо карда гиретон яке, агар вай бошад, агар маъқул шавад. Агар рафтем, салом. Намудои обшивка, ду электропакет, центр замоко. Так, намудои салон, сиденье, спалкаш нест, потолоко тоза, руль обычный, руль обычный. Хуб ки бошад, ки бисмиллах, 230 ҳазор нишон додааст пробегиша, кондитсионер, обогрев, подогрев ҳай, скорость механик, намудои бирка, намудои бирка, балони пеша протекторош ҳаст, тоза, намудои борти пушт. Так, балони пушт ҳай, оцинковка ваҳош нав басне, ки оцинковка бортош нав, ящикчи бало барои ваяш ҳаст, барои запчастмонак, балони пушта, протектораша гуфтем, този зӯр, намудои обшивки тарафи пассажирка. Агар ҳамту када гузарем, агар худаш маълум, ҳоҷат ба гап не. Хуб, мада занг зад, ҳозир ман занг ба ҷавоб диҳам. Хай, салон, сиденье, торпедиша хай дидем. Ҳозир маълумотро такрор мекунем. Хуб, маълумот такрор кардосем. 2015, 92 614 00 13, 130 000 кисам последний нарх. Бонго се. Ман агар маъқул бошад, дига ҳатман телефон карда занг занед. Агар бо яке аз он катон, аз он ката гиртон. Бортенам буди вагон 2016, 92 614 00 13, последний нарх 118 000 кисам, дигар арзон намешавад. Ман агар маъқул бошад, ҳатман занг задам. Мо рафтем салон ба. Намудаи обшивка, инҷанги ваҳоя, ойначая ваҳоша мекунед, тонировка чаоша, ду электропакет, центр замокҳо, переключатели боковинкаҳо ҳаст. Намудаи салон, сиденье, потолок камтар ва яшбас маълум. Ҳа, гуфтан ки рангаш родной, ягон ҷош ранг шуда бини. Намудаи спалка, руль, мультируль. Анҷа пробегша бинем. Бисмилла, 141 ҳазорта нишон додост, нишон додост. Неки анҷа кондитсионер, обогрев, подогрев ҳаст, как обычно, скорость механик. Намудои берка, намудои берка, намудои баллонои пеша, протекторош. Унту кунем, ага, унту кунем, қариб почти набудиги бо ин намудост. Хай, вай неки камтар ҳаст. Намудои бортои пуш ваяш ҳаст, ящикча ҳаст, баллони пушта, протекторош този зур, оцинковка борт, оцинковка борт нав, баллони пушта гуфтем ва този зур, запаскашандаям, протекторош камутон ҳаст. Намудои обшивки тарафи пассажирка, намудои торпеда, торпеда тоза, сиденьеҳош, поинаш тоза, инҷа изи баллон. Хай, потолока гуфтем. Бояд бо маълумотро такрор мекунем, видеорегистраторшам будааст. Хуб, маълумот такрор кардасем. Вагон 2016, 92 614 00 13, CRD 133, ягон ҷош ранг шудагини, ҳама чиз родной. Последний нарх 118 ҳазор, дигар арзон намешавад. Борту оцинковкаш нав. Маъқул бошад агар, мана 992 94 00 13 занг занитон. Борде набуда вагон 2017, CRD 133, портер 2. Яке агар ягон кас 17 дакор бошад, 92 780 238 спамит кун. Ту ҳамин бачая ку шабу нисбича телефон карда коро зиёр мегӯедон, харидор набошедонам. 128 ҳазор гуфтам, последний нарх, дигар савдо намешавад. Рафтем салон ба. Намудои обшивки тарафи шофёр, ду электропакет, центр замок, переключатели боковинкаҳо. Так, намудои салон, сиденье, сиденье чорча бо ин хушча кишта мондаги, спалка дора, потолок тоза, руль, мульти руль. Анҷа кани, бисмилла, 177 ҳазорта нишон додост пробега. Ин беҳтарин, наворотчаҳош зиёд будааст. Так, кондитсионер, короче, наворотҳо бисёр, наворот бисёр. Салони хушрӯка тоза кардаги. Намудои мана, намуди берка, намудои баллона пеша, протекторош худаш маълум чанд процента будаги. Намудои борти пуш, борт, оцинковка нав, ящикча барои запчастмонак ҳаст, баллони пушт тозаи зӯр, наҳба нав аст. Ки баллони пушт ящикчаш ҳай гуфтем, запаскашандиам, протектораш камутун ҳай. Обшивки тарафи пассажирка, намудои торпеда, торпеда тоза, салонҳои тоза кардаги, потолока гуфтем тоза. Бояд бо маълумотро такрор мекунем озе. 92 780 238, CRD 133 вагон нигуфтам, 2017 мошин, 128 ҳазор последний нарх, дигар арзон намешавад. Илтимос, ҳамин одам як спамит кун то ҳамин номераш ба шабу нисфи шаб коро зиёр мехорафти, мехести, мегуфта, як ҳайрон шавад. Ҳамин ваҳо баъзан шикоят шудааст, ки занг намешавад аз канали ту гуфта. Полный спамит кун то ҳамин ваянгия хобаш набарад. Маъқул бошад, хуб, занг за, савдо кара гиртон. Рафтем партия навбатӣ, бонгои навбатӣ. Мана бонго 2014, 14 03 00, 135 ҳазор кисам, боз савдо мешавад. Мана фарчаҳоша даргирондан, заведить кардага, ҳозир ябр ҳамаша гӯш мекунтон. Рафтем салон бар. Намудои обшивки тарафи шофёр ҳамту ва нигоҳ кунем агар. Хуб, майлаш. Намудои салон, намудои сиденье, спалка нест, потолок тоза, мульти руль, пробег 140 000 нишон додааст, кондитсионер, обогрев, подогрев, руль, боковинка ҳаст, скорость механик, намуди бирка, намудои бирка, намудои Протектори баллонои пеш, намудои баллони пушт, протекторошам ҳаст, запаски ини пушташ ҳаст. Намудои борт, оцинковка нав, намудои мана пушти борт. Аз сабаби ки эсин ғалоғули бисёр шудост, эсинаши гирифта наметавонем. Бинобар ҳамин аэси гирем, бояд бози маълумот такрор мекунем. 14 03 00, Бонго 3 2014, вагонный, 135 000 сом боз савдо мешавад. Метавонед занг зад, савдо кунед, гиред.